фармони аз кор рондани омӯзгоре ки паёми президентро гӯш накардааст лағв шуд. иттифоқи касаба аз директори коллеҷи хореографии ба номи Малика Собироваи душанбе бо як амрномаи худ хостааст Саида Рустамоваро ба ҷои кораш барқарор кунад. Рустамова Саида бо ариза ба мо муроҷиат кардан оиди поймол шудани ҳуқуқҳояшон аз ҷониби корфармо. дар асоси аризаи он кас мо ба худи коллеҷи хореографӣ рафтем, вохӯрӣ доштем бо директори ҳамин коллеҷи хореографӣ. маълум шуд ки корфармо шояд аз надонистани санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ба иштибоҳ роҳ додааст, яъне ҳуқуқи он касро 100% яъне барқарор кардем. кас ба ҷои корашон барқарор шуданд. он рӯзҳое ки бо сабаби яъне аз кор озод шудан, ғайриқонунӣ аз кор озод шуданашон, яъне кор карда натавонистанд, онҳо музди меҳнати он рӯзҳоро ҳам мегиранд. Саида Рустамова ки бо фармони раҳбари коллеҷ барои қотиёна саркашӣ кардан аз тамошои паёми президент ба парлумон моҳи январи соли равон аз кор ронда шуд, мегӯяд то ҳанӯз фармон ва даъват ба корро ба даст нагирифтааст. ӯ интизори посухи вазорати фарҳанг аст. агар қарор шавад ки баргардед, бармегардед? ман бармегардам. ҷавоби ҳамун аризаи ман ҳоло нест. Саида Рустамова беш аз 20 сол аст дар соҳаи фарҳанг ба виҷа дар муассисаҳои таълимии фарҳангӣ фаъолият мебарад. 2 маълумоти олии мусиқӣ дорад. модари танҳо аст ва барои таъмини 2 фарзанд дар чанд ҷой кор мекард. бо ёдоварӣ аз қазияи ронда шуданаш аз кор гуфт, ним соат интизор шуд, вале барои тамошои паёми президент ҷои нишаст наёфт ва ба кори дигараш рафт. дар коллеҷи мо қариб зиёда аз 100 нафар мехонанд ва қариб 90 нафар коргар дорем. аз ин лиҳоз дар синфи хурдакак, ҳоло ки онро шумо дида будед, ҷон намешавад ба ин қадар одам. 4 январ маҷлиси омӯзгорон буд ва дар маҷлис роҳбар маро сарзаниш карданд ки барои чи дар паём набудӣ. ман сабабашро гуфтам ки ҷои нишаст набуд. ронда шудани устоди шӯъбаи рақсҳои классикӣ дар коллеҷи хореографии Малика Собирова ҳам дар ҳолест ки гуфта мешавад чунин кадрҳо дар кишвар каманд. Рустамова қаблан дар консерватория ҳам кор мекард ва баъди қатъ шудани шартномаи корӣ аз он ҷо рафт. як сол кори фаъолияти хуб кард ба ҳамроҳи мо. ин кас 2 маълима ёрдам дод, Табар ва Еленада ва устоди Баҳодур Неъматбар. маълима инсони хуб аст, покдил аст, ҳалим аст, меҳрубон аст. барои мин миллат, ватан ҷонаша фидо мекунад. ин хел мутахассиси мо хеле кам аст. ино лоиқи дастгирӣ ҳастанд. ин омӯзгор мегӯяд даъвои асосияш бо раҳбари мактаб ин аст ки ғайриқонунӣ ва бидуни огоҳӣ бо тӯҳмат аз кор ронда шуд. духтарам сайти онҳоро ба ман нишон дод. бештари одамон тарафдори ман, яъне комментарий доданд. бисёр ман аз ин хушҳолам ва миннатдории худро изҳор кардани ҳастам, чунки онҳо ҳамин хел одамое ки ҳақиқатро меҷӯянд, онҳо дастгирӣ карда истодаанд.